бародари азиз, нигоҳ кунед, инами имрӯз дуюм число охири мора иншоалло ба ҳам рахдо подписчикои мо агар 300 000 шаванд бародаро подписатся кунед, лайк монен, дастгирӣ кунед шерунар иншоалло ба амр худо 50 000 ма туҳфа мондагием шербачо кадо медад ки бғалта просто подписатся лайк комментарий мони шерунар халос нимо қадар шерунар то неми охири мора дер намонен шерунар 50 000 ра бигирен ва баъдам бародари азиз кадо медад ки мақсад авиакаса дар курай номеро мебуряд зангш бизанен спонсорҳои шерунар ай парашта граница кӯшиш мекунем ки бародари азиз бо барзиётар бимонем барои анқа дастгирӣ кунен иншоалло айсоби мо бигирен худо нигаҳбон. ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародари азиз, навора дар телеграма мемонам бидурен тамошо кунен азбас ки дар ҷак ютуб раҳ наметад шапошапи зиёд кашокаши зиёд. бародари азиз, бо мусалмон бо бародари мусалмонша бо кошазанӣ бо иша бо уша нигоҳ кунен да бародарҷуно бовар кунен безор айми кашокаша айми вағоваға айми ҷанга даъво шудагием ба худо қасам мебинен рӯй диданмо надоранд дар ҳами ҷа болои ҳамаи амиё барои меле чӣ кор барои як корои кӯчаке ки бо бихезем якдигариро корша бизанем бихезем якдигариро паставид кунем бихезем якдигариро бизанем бикушем и бовар кунем бародаро и дар шаъни шарафи мо намега бародаро шумо дидестем ки ҳозир чӣ ситуатсия рафтестай чӣ гапи чап рафтестай ки иними қадар мо намонда иними қадар бародари азиз ход фарқш нест бародаро як бародари тоҷики хидмон як бародари қирғиза яъне ки корша загия бародари азиз фарқш нест бародар меган муъмин бародари муъмин аст мо алҳамдулилло мусалмон ҳастем бародари азиз мақсад нигоҳ кунед да бародари азиз як масъалаҳои кӯчи масъалаҳои як пӯчи чӣ қати саросима нашен як бародар та корча наза худ як бародари худ дига касам боша дига миллатам боша фарқш нест бародари азиз ҳозир дидестем чӣ хел хичо группаҳои ҳамита бромадава мақсад чиё нагуфтестанмо не чӣ гапҳое нест нагуфтестанмо ҳарақа бародари азиз эҳтиёт кунед дар кор нест ами кор боро ами шапошапа кашокашо чӣ дар кор ами кор боро барои як кас субҳоналло вес народа мегӯянд оз ма як гуноҳ кунам оз ма як гуноҳ кунам намега ки як бадбахт худаш мақсад ами хеле корбор мега таҷики мега дар ҳами ситуатсия дар ҳами қадар проблемаҳое ки намедонем ки худмон чӣ кор кунем худ гражданин бошем худ бегражданӣ шавам чӣ хеле бошем набошем мақсад бояд идора кунем хидмонако бояд дар чорчӯбаи одаму одамгарӣ рафтор кунем ку бародари азиз нигоҳ кун ки аз пишти як коре ки ту кардиш чӣ қадар падар модарат азоб мекашад чӣ қадар амуро ба давлени миёрӣ мекушиш ҳами кампири очата қади падар қатиам мусфеди падарат мекушиш ай ғами ти кунем сағираки ёш бачаки ёш ним як касе як метиқи як корчаш мезани алос нумта қаҷта бір рафти ҷура дига барои ҳамқа бародаро ҳозир ҳами дурун пыррай да бародаро дурун пыррай ҳозир биброриш гапш бизани инҷа бо бадбахтое ҳастанд ки бо мегиранд вообще дига хел переводат мекунанд бо вообще мегиранд дига гапот медозанд аҷиб бо мегиранд чӣ хеле ки баъзе беномусҳоиш ҳастанд ку чӣ хеле мо ким киёра душно мақурат кардем ким касора гап задем хесам бародармона кай бобоҷуна гирифтан дар ма монтаж кардан туғрӣ кардан аз рӯи ҷавонмардӣ нест барои ҳамқа бародари азиз шумо бояд бифаҳмед дарк кунем ки абача мо ҳам талхамон мекафе дилмон месӯзад кай бобоҷон. салому алейкум дӯстон азиз, худованд ҳифзтон кунад. Гап бисёри бачи як нуқта бас аст агар шуур аст. Просто мусалмонем ҳамиқату бигӯм ки ами граждани мо яъне ки шаҳрвандо ҳастанд баъзе бародарону модарони хусусан тарафи котельник дахл дорад граждание то соат 11 ҳамҷа мешинанд дар таи дом ваъва ва ғир плюс ин баъзе бачаҳое ки ҳамун паспорт дорем нигоҳ кунед ҳамамон паспорт дорем ма гражданим паспорти ҳами тоҷике ки дар ҳами ҷай ҳозӣ и қадр надора ҳамиқе ки мо ай патен озодем паспорт дорӣ патен намесупорӣ ҳамиқа қадр дорем ба ҳам хотир биё ҳар чӣ бошем набошем мусалмонем алҳамдулилла якумаш дуюмаш ки тоҷикем
гиҷо бурем нарем бо ҳамон батана биё ҳаракат кунем ки ҳамон бачае ки дина корча зад ҳамон бачара мисол қирғиз бачара ина рафт шишт бурдам қабиданаш чикор карданаш куҷои информация дорем ғама ки мехӯра падару модару зану фарзандаш бачаҳо ёше ки дар кӯчаҳо мегарда илтимос ҳамун чӣ накуне ҳам корча нагардуне бо чӣ муқим пайдо шуда корча гардунак шиде бо хеле дӯйзаданам мекунам хеле мекуне ҳамаи қатӣ нагардум стройка бура кор биё тобека ҳеч кор намекуна ҳами чизи хинук чизе ки опасния гардундиш як рӯз бояд ягон каса бихалонӣ гифтаям бобулангари ба ҳамон хотир илтимос ҳар киҷо боше аввал фикри аллоҳ дар ёди аллоҳ боше дар ёди ватану падару модар ҳаракат куне ки фоидату намераса ақлан ба миллати тоҷик залал нарасоне ки аз рӯи мисли ман ё як касига нагам ки ё ки чурка ё ки ина таҷики или мигранти ба ҳамон хотир ҳаракат кунем ҳами россия омадем кор қонуну қоида ҳар як шаҳр фарқ не дар ҷое мере қонуну қоидаи ҳамун чӣ куне давлата риоя кунем ҳуҷҷат кунем патентото рост кунем медонам 70,000 мегири якам 10,000 га намемирдем чикор кунем патентшо биспорем сараком хам бирем диҷое дие ки орестра провокатсия кара сода ягон занак ягон духтарако ҳаракат куне ки дар провокатсия ҳеч намекуна бо аҷрира парвардигор иншоалло метавад просто бародари азиз ниёзи провокатор бисёр шудагия беҳад бисёр шудагия як калма гап мезанӣ халос дига нигоҳ мекунӣ ки линги дай усмон омад барои анқа бародар на рафиқат айдамбад медава ҳеч ка айдамбад намедава бовар ки падару модарат месӯзад худо нигаҳбонтон бошад дар амони аллоҳ бошед.